мақомоти Тоҷикистон дар шаҳрҳои аҳолинишини кишвар муайян кардани муаллимонро, ки ба кӯдакон ва наврасон таълимоти ислом медиҳанд, идома дорад. Ҳамин тариқ сокини Ваҳдат Бурҳониддин Ҳакимов ба наврасон ва кӯдакони маҳаллӣ асосҳои дини ислом, алалхусус хондани дурусти Қуръонро таълим медод ва ӯ ин корро дар пинҳонӣ иҷро мекард. зеро дар кишвар таълими дин берун аз масҷид қатъиян манъ карда шудааст. дар натиҷа кормандони раёсати минтақавии мубориза бо ҷинояткорӣ муташаккил дар шаҳри Ваҳдат Ҳакимовро боздошт карданд ва нисбати ӯ чораҳои тафтишотӣ бурда мешавад. нерӯҳои амниятӣ гуфтанд, ки ҷинояти боздоштшуда аз он иборат буд, ки ӯ таълим додани асосҳои исломро ба кӯдакони аз 5 то 17 сола дар хонаи худ дар деҳаи Ҷангалободи 2-и ҷамоати деҳоти Гулистони шаҳри Ваҳдат ба роҳ мондааст. баъзе аз кӯдаконро таълими ғайрирасмӣ медиҳанд. ҳодисаи мазкурро Домулло Шокирхон аз шаҳри Душанбе ба хабарҳо шарҳ дод. дар Тоҷикистон дар сатҳи қонунгузорӣ таълим додани ислом ба кӯдакон на танҳо дар хона тавассути муллоҳо, балки дар масҷидҳо аз ҷониби имом-хатибони ҳукумат низ қатъиян манъ аст. аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, бархе аз сокинони маҳаллӣ, ки дониши исломӣ доранд, сарфи назар аз мамнуиятҳо ва таҳдидҳои мақомот кӯшиш мекунанд, ки ба наврасон ва ҷавонон исломро биомӯзонанд. омӯхтани маърифати исломӣ тибқи дини ислом барои ҳар як мусулмон ҳатмист, чунки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудаанд: талабул илми фаридатун ала кулли муслим. ҷустуҷӯи илм ба ҳар як мусулмон фарз аст. ҷойи хоби ин хурдсолон дар хонаи ман буд.